Ассаламу алейкум, здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня у нас обзор гаджета. Имрӯз мо яке аз гаджетҳоро таҳлил мекунем. Гаджети ғайриоддӣ, ин гӯшмонаки ғайриоддии варзишӣ, необычные наушники. Ва чун ҳамеша, лайк, поделиться, комментарий, кофе ва рафтем. Инак, дӯстон, мегузарем ба гӯшмонак ё худ наушник PodMate SC. Чӣ хеле ки мебинем, барои машғулияти варзиш, для спорта с костной проводимостью, яъне бо гузарониши ё худ интиқоли овоз тариқи устухон, bone. Ин наушникро ман аз Wildberries дархост дода будам ва нархи тахминии он ба сомонӣ, агар хато накунам, тахмин 350-400 сомониро ташкил медиҳад, вобаста ба, гӯем, қурби асъор. Инак, биёед, мекушоем сараввал наушникро. Хуб, наушникро оҳиста мекушоем. Хуб, инҷо коробкаи хеле мустаҳкам, довольно интересная и крепкая коробка. Хуб, биёед, акнун ба дохили он назар меандозем. Давайте откроем крышечку, и вуаля, наш наушник. Ана чунин наушник аст. Биёед, комплекти онро мебинем. Дар комплект, агар мо ҳозир ин коробкаро, гӯем, кушоем, инҷо мо мебинем ушные беруши ё худ гӯш маҳкамкунак. Барои чӣ ин чиз истифода мешавад? Чун ҳоло дар давоми видео мебинем, ин наушник гӯши моро маҳкам намекунад. Агар мо хоҳем, ки овозро то ҳадди имкон ба сифати баланд гӯш кунем, албатта, дар ҷое ки бехатар аст барои ҳам нақлиёт ва ҳам пиёдагардон, мисол, дар хонаамон, ана ин беруширо ба гӯш метавонем монем ва овоз боз бо сифати дигар бозӣ мекунад. Хуб, барои заряд инҷо ҳаст Type C кабел, хеле хуб аст. Type C, яъне бо ана ин намуд хеле зарядгирӣ низ муфид аст. Ва мегузарем ба худи наушник. Хеле, гӯем, материал, гуфти русҳо, эргономичный аст ва ҳамагӣ наушник ҳамагӣ як кнопка дорад. Ана як кнопка. Бо ин кнопка шумо ба телефон пайваст мешавед, ба занг ҷавоб медиҳед ва мусиқиро плей, пауза мекунед ва ду клики он мусиқиро ба мусиқии дигар иваз мекунад, яъне следующая музыка будет играть. Слот барои, яъне, зарядник мондан. Хуб, мо метавонем зарядникамонро инҷо монем ва наушникро чӣ кор, заряд диҳем. Хуб, ана бо ин роҳ хеле мустаҳкам аст. Хуб, дӯстон, хубии ин наушник дар чӣ аст, ҳоло дар видео мебинем. Яъне бо шарофати технологияи садои интиқоли устухон, то есть благодаря технологии костной проводимости звука, PodMate 30 позволяют пользователю слушать, слышать окружающий мир. Яъне овози атрофро шумо мешунавед. Хуб, ва ин барои машғули варзиш шудан, мисол, барои давидан, мисол, ман медавам ва барои ман ин хеле муфид аст, то ман ҳам овози атрофро шунавам ва ҳам он мусиқӣ ё аудиокитобе, ки мехоҳам, гӯем, гӯш кунам, онро низ шунавам. То есть S30 идеально подойдут любителям активных видов спорта. Они надежно фиксируются в голове и не ограничивают движение. Яъне, дӯстон, наушник ба болои гӯш чунон мешинад, ки гӯши шуморо маҳкам намекунад. Эргономичный дизайн обеспечивает комфорт при длительном использовании. Тарҳрезии эргономикӣ имкон медиҳад, то бароҳат аз наушник хеле дер истифода кунед. Дар инструксия навишта шудааст, то 8 соат, то есть до 8 часов. Звук из динамика наушника передается с помощью микровибраций напрямую во внутреннее ухо, не затрагивая барабанные перепонки. Мисол, баъзеҳо аз мусиқии баланд ба пардаи гӯшашон, гӯем, ягон ҷирм ё зиёне расиданаш мумкин. Ин наушник хушиаш дар он аст, ки аз ин чиз шуморо эмин медорад. Посредством костной проводимости звук могут воспринимать люди как с нормальным, так и с ослабленным слухом. Яъне баъзе онҳое, ки, гӯем, андак шунавоишон паст аст, тариқи ин наушник метавонанд боз хубтар шунаванд. Чӣ хеле ки гуфтем, ҳаракатро озор намедиҳад. Шумо метавонед бо ин наушник давед, корҳои, гӯем, ҷисмониро бемаҳдудият иҷро кунед. Яъне ин наушникҳо ин мешинанд, то есть наушники сидят вот в таком виде. Для пробежки вроде удобные, удобные. Возможно, единственный минус в том, что кнопка переключения, яъне кнопкае, ки шумо ба телефон ҷавоб медиҳед ё ин ки сурудро иваз мекунед, он дар қафои гӯш рост меояд. Хоб, дар қафои гӯш, яъне дар наушникҳои Aftershock он кнопка дар ин ҷо ҷойгир шуда аст, яъне осонтар аст. Хай, ба ҳар ҳол, барои давидан хеле муфид. Овозро тахмин, гӯем, то 10 метр медорад. Яъне телефонро шумо метавонед як сӯ гузоред, ба варзиш машғул шавед, дигар корҳоро анҷом диҳед дар доираи 10 метр. То есть поддержка технологии Bluetooth 5 обеспечивает уверенное соединение с сопряженным коммуникатором, устройством на расстоянии до 10 метров, а также позволит принимать входящие звонки на громкой связи. Хуб, дӯстон, акнун шумо низ, албатта, агар майл дошта бошед, метавонед аз чунин наушник истифода баред. Если, конечно, у вас есть желание, можете тоже воспользоваться такими наушниками, попробовать на себе, особенно если занимаетесь активными видами спорта. Бо ин намоиши кӯтоҳи мо ба анҷом мерасад, дӯстон. То бахшҳои оянда, удачи вам, друзья, и берегите себя. Audio Jungle.